ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Як хабари нохуш дӯстон. Чанд дақиқа пеш ташкилоти Eagle FC хабар доданд ки варзигари тоҷик, чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов дар турнири Eagle FC 39 баромад карда наметонад. онҳо дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро монда чунин навиштанд: аз сабабе ки Марсио Сантос аз вазни даркорӣ хеле вазнинтар буд, ташкилоти Eagle FC якҷоя бо дастаи чемпиони ташкилот дар вазни миёна Фаридун Одилов қарор баровардем ки набояд Фаридунро дар чунин ҳолати хавфнок монем ва иштироки ӯро дар муҳорибаи асосии турнир барҳам додем. ба ҷои Фаридун Одилов ба қафас Артур Гусейнов мебарояд ва бо Марсио Сантос реванш мегзаронад, навишта шудааст. хотиррасон мегӯям ки Фаридун Одилов бояд ки рӯзи 22 август дар муҳорибаи асосии турнири Eagle FC 39 бо варзигари бразилӣ Марсио Сантос муҳорибаи рейтингӣ мегзаронд, аммо чӣ хеле ки мебинем Сантос вазни даркориро карда натавонист ва ин муҳорибаро барҳам доданд. ва дӯстон, ман фикр мекунам ки кори дуруст карданд ва чӣ хеле ки мебинем гунаҳгор дар ин ҷо Сантос аст. мо ба Фаридун сабр ва муваффақият орзумандем ва умедвор мешавем ки дар наздиктарин муддат ба ӯ рақиби нав меёбанд ва ӯ ба қафас баромада мову шуморо бо ғалабаи худ шод хоҳад кард. дӯстон, дар канал обуна шуда зангулачаро пахш кунед то ин ки якум шуда аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА бохабар бошед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.